маусими гули себ гузашт, дарахти себ низ аллакай мева баст. Акнун таронаи шаб куҷо будӣ гули себ миман, ин баҳору баҳорони дигар боз ҳам зеботар садо хоҳад дод. Дар пушти дари хонаи Нигина Рауфова, кӯчаи Пуло Толист, хонаи 65 дарахтон сабзу хӯраманд. Инҷо қадамҷои ҳунарманди халқи тоҷик аст. Нигина Рауфова ба дарахтони ҳавлӣ аҳамияти сахт медод. Агар медид ки бехи дарахтон нам надорад, ба фарзандон ситеза карда мегуфт: чаро дарахтонро об надодед? Гоҳ вақт худаш аз ҷой бархоста ҳамаи дарахтони ҳавлиро об медод. ҳанӯз фарзандонаш ба хотири эҳтироми рӯҳаш ин дарахтонро сабзу хӯрам нигоҳ медоранд. соли 1986 Нигина Рауфова дар дигар самти шаҳри Душанбе, яъне дар ҳамсоягӣ бо устод Зафар Нозимов зиндагӣ мекард. Баъд аз соли 1986 кӯчида ба ин хона омад, яъне 24 соли ҳаёташро дар ҳамин хона гузарондааст. инҷо мо кӯзаҳои чаман ва ифтихорномаҳоша нигоҳ медорем, суратош, альбомош. ин кӯза ай маҷлиси олӣ дар рӯзи 50-солагишон тақдим кардагӣ буданд. ин ай ансамбли дарё, ин ай вазорати фарҳанг. ана он кӯзаи калоне ки мебинем, он кӯза аз шаҳри Норак, ана ин кӯза ай ноҳияи Файзобод барои очам тақдим кардагӣ буданд рӯзи 50-солагишон. мо то ҳозир ин тӯҳфаҳоро дар ҳамин меҳмонхонааш нигоҳ медорем. дар мобайни зари зеваре ки очам ба мо ёдоварӣ мондааст, амин чалаи кори дастияи ҳам соатаю ҳам чала. ин соли тахминан соли 1976 харидорӣ кардагиай очам. ғайр аз ин ана ин гарданбанд ба очам мерос мондаи ай бибимон. ин гарданбанда очам бо либосҳои миллии тоҷикӣ дар гардан мебасту дар консертҳо иштирок мекард. инро мо ҳамчун мероси аҷдодӣ акун аз модар аз бибӣ ба модар, аз оча ба мо бакун ба набераҳои худ, ба фарзандои худ ҳам тӯҳфа мекунем, мерос мемонад. дар ин хона ду ҷевон аст, ҷевони калону ҷевони майда. ин ҷевон аз чӯби тоза аст, аз чӯби кандакории тоза. дар ин ҷевон очам зарфҳои қиматбаҳора барои меҳмонҳо ҷойгир мекард. очам аслан зарфҳои қиматбаҳора, зарфҳои тозаи, зарфҳои зебора дӯст медошт. барои ҳамон ҳам вақте меҳмонҳо меомаданд, фақат зарфҳои зебоша пеши меҳмонҳо мебаровард.
ҳунарманди шинохтаву барҷаста модари аскарбачаҳо Нигина Рауфованро мардум хеле дӯст медошт ва номи фарзандони худро ба хотири ин бонуи ҳунар Нигина мегузоштанд. Воқеан ҳам имрӯз месазад ки духтарон ӯро ҳамчун як зан модар пайравӣ намоянд. очам собиқадори меҳнат буданд. Ин дафтарчаи меҳнатӣ аз даври шӯравӣ гирифтагиянд, вале дигар мукофотош аз давраи собистиқлолии Тоҷикистонанд. Ана инаш ҷоизаи ба номи Абу Абдулло Рудакӣ соли 1996, ҳамчунин нишони аълочии телевизион ва радиои Тоҷикистон дода шудагӣ аст. Ана ино аз Кумитаи радио ва телевизион. Очам аз соли 1989-90 дар ансамбли давлатии Дарё кор ва фаъолият мекард. Анаи утоқи хоби очаман, дар инаи ҷевони очам. Дар ин ҷевон мо то ҳанӯз либосои очам ҳаст. Нани кирташқатӣ дар консерти апай Муаррама Шарипова баромад кардагӣ буданд. Ана ин кирташонқатӣ дар барномаи Мумтоз соли 2010 рӯзи 21 декабр ана ин тоқишқатӣ баромад кардагӣ буданд. дар назди ин оина очам вай мекард, саҳар аз хоб мехест, дастуруша мешушт, баъд пеш назди ин оина меомаду баъд ороиш мекард, баъд усмавлоло, баъд ҳамон макияж ва ёша мекард. Дар ин шкафш то ҳозир то ҳанӯз ҳамон кремош, мана ин пудраш ҳаст. Ин сумкае ки кор мерафт, давҷа курта атласша мепӯшед, румол мебаст, ин сумкача ба дар дасташ. Ма то ҳанӯз ҳам хел фикр мекунем ки ҳамон куртаи атлас, ҳамон румол фақат ёки ҳамон тоқӣ, то ҳанӯз ҳам хел фикр мекунем ки фақат дар очам мезебед. ҳамон қадду қоматаш қад як зани зебову олуфта буд. дар ин хонаи пур аз меҳмон бештар Маҳбуба Боҳирова ва Муҳаррама Шарифоваро дидан мумкин буд, ки зуд ба хабаргирии устод Нигина Рауфова мемоданд. Келинҳо дарҳол ба тайёр кардани оши тупа ва ё шакароб тайёрӣ медиданд. Ин хӯрокҳоро тайёр карда ба назди меҳмон мебурданд. Ин хӯрокҳои дӯстдоштаи Нигина Рауфова ва дугонаҳояш буд. ҳоло ҳам духтараш Зиёда ин хӯрокҳоро тайёр мекунад, вале мегӯяд бе модарам маза надорад.